ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачако қати. Иншааллоҳ ина тага ина ирӯз 2025-01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чихе гузаштем бачо? Созая? Тага чихе рафт омади? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Доха. Гап нест. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Насруддин Имавов фикрҳои худро баён кард. Ма ба ин муҳориба ба тайёрии пурра барои шикастани рақиб мебарам, на ин ки бо фикрҳое ки ман мағлуб шуда намехоҳам. Ман ба он ҷо баромада беҳтарин коре ки карда метавонам ҳамонро нишон медиҳам. Ман медонам ки ман киём ва ман дар беҳтарин форма қарор дорам. Ман ягон гуна фишор ҳис намекунам, чунки дар байн камарбанд нест. вақте ки ман нав ҷангиданро оғоз кардам, ман бо ҷангвароне ҷангидам ки дар баландии рейтинг қарор доштанд ва онҳо ба ман имконият доданд. Акнун ман ба дигар шахс имконият медиҳам. ӯ бояд ки зидди Исраил Адесаня ҷангад ва ин аз ҳама муҳорибаи калон дар зиндагии ӯ мешавад. оё ӯ ин шанси худро истифода бурда метавонад ё не? мо ин чизро аниқ мекунем, аммо вазифаи ман дар он аст нагузоштан ки ӯ ин корро кунад, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Исраил Адесаня ва Насруддин Имавов рӯзи 1 феврал дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир Муҳаммад Наимов, Шара Булет ва дигар ҷангварони машҳур баромад мекунанд. чемпиони вазни сабук UFC Ислам Махачев гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ гузаронидан мехост. ба ман идеяи муҳориба зидди Ҷасон Гейҷ писанд аст, чунки ман ҳоло бо Гейҷ ҷангидагӣ нестум. бо Оливера ва Арман ман аллакай ҷангидагиюм ва барои рақибони пешинаи худ омода шудан мотиватсия калон нест. агар ки Гейҷ дар муҳориба зидди Хукер баромади хуб нишон дода тавонад, пас мо бо ӯ вохӯрда метавонем. ҳамчунин ман барои муҳориба зидди Дуплеси низ тайёрам. қадду қомати ман ба ман чунин имконият медиҳанд. танҳо ки бояд бо мутахассис кор карда каме вазн гирифтан дар кор ва фикр мекунам ки ин корро карда мешавад. ман дар пресс-конференсия баъди муҳориба гуфта будам ки агар ба ман ин муҳорибаро худи пагоҳ пешниҳод кунанд ва вақт барои вазн гирифтан диҳанд, пас ман рад намекунам. 100% ман розӣ шуда дар вазни миёна муҳориба мегузаронам. ман гуфтанӣ нестам ки шанси калон дорам. гуфтанӣ нестам ки 100% Дуплесиро фавран шикаст медиҳам. лекин нигоҳ карда ба муҳорибаҳои ӯ, нигоҳ карда ба стили ӯ, ман фикр мекунам ки калид барои ӯро шикаст доданро дорам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунам ки Ислам Махачев дар вазни 70 кг баромад мекунад. ана Дуплеси бошад дар вазни 84 кг. тобови ҷангвари вазни сабук UFC Дэн Хукер оиди муҳорибааш зидди Ҷасон Гейҷ фикрҳои худро баён кард. ман фикр мекунам ки UFC дидан мехоҳанд ки чӣ гуна як кас мемирад. онҳо 100% финиш дидан мехоҳанд. онҳо чунин муҳориба мехоҳанд ва ман фикр мекунам ки мухлисон низ дидан мехоҳанд ки чӣ гуна яктой мо меафтем. онҳо хунрезӣ дидан мехоҳанд. онҳо 4 ё 5 раунд дидан мехоҳанд ва барои пул ман бо шодӣ ин корро баҳри онҳо мекунам, гуфтааст Хукер. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Дэн Хукер ва Ҷасон Гейҷ рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 мегузарад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон муҳорибаи онҳо муҳорибаи сол шуда метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.